варзишгоҳи ҳумо дар Ташкент баргузор мешавад бозӣ ва акнун тими мунтахаби Тоҷикистон даъват карда мешавад. Хуб, сараввал ба майдон меояд капитани даста Дилшод Хуб, Пайрав Воҳидов сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон аст. Он нафаре ки Анас Дағани, таҳти шумораи 4 Муҳаммад Камол, рақами 5 Утман яке аз асоби хеле қавӣ аст дар олами футзал. мо ҳатман муваффақ мешавем. Вале агар бозингарони тоҷик ва таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба рафти рақобат, ҳоло паси иштибоҳ аз канор буд ва ҳуҷуми мунтахаби Марокаш бартараф мешавад. На хавфу хатар амон аст. Зарба, боз як зарбаи дигар. аллакай голи аввалро мезанад тими мунтахаби Марокаш. иштибоҳ кард дар анҷом додани пас. баъдан Комрон Алиев тӯбро гирифт, вале ҳамлаи навбати Марокаш, боз як зарбаи сахти дигар. Бекмуродов. Хуб, мебинем. Бале, акнун дар майдон мо Муҳаммадҷон Шарифовро дида истодем. Инҷо тӯбаҳо пурра таваҷҷӯҳ мекунем ба рафти бозӣ. Бекмуродов бартараф мекунад ин ҳолатро ва Файзалӣ зарбаи ва қариб буд ки иштибоҳ мекард бозингари мунтахаби Марокаш. зарбаи навбатӣ Фирӯз Бекмуродов баргардонд ин зарбаро. даҳуми рақобат идома дорад. Партов фурсат барои задани зарба, имконияти навбатӣ, аммо каш ба задани гол даст. Файзалӣ Сардоров, имконият, зарба дар иҷрои Файзалӣ, аммо сейви навбатӣ аз тарафи дарвозабони мунтахаби Марокаш. Бекмуродов ба канор, имконият барои мунтахаби Тоҷикистон. Самандар Ризомов ҳаракатиро мебинем. Иблис тӯбро аз даст дод. иштибоҳ дар иҷрои бозингари мо Фирӯз Бекмуродов. ҳама умед ба ӯ буд ва ӯ тавонист ин ҳолатро бартараф карда. Фирӯз бояд дарҳол баргардад ба ҷои хеш ва муваффақ мешавад барои баргаштан. имконияти навбатӣ барои Марокаш. Зарба тӯб ба сутуни дарвозаи мо бархӯрд ва ҳоло Файзалӣ Сардоров. зарбаи навбатӣ дар иҷрои Файзалӣ. албатта мунтахаби мо дар як мудафии бо ин дастаҳо қарор дорад. вале ба ҳар ҳол акнун бозӣ бар муқобили Марокаш нишон дод ки Тоҷикистон метавонад бар муқобили қавитарин даста ҳам бозӣ кунад. ҳамлаи навбатӣ, имконият барои гол задан ва Бекмуродовро мебинем. зарба ва ҳолати хеле хавфнок ва наздик ба гол, аммо Абдулкарим Анбиё тавонист он ҳолатро бартараф карда. боз як фурсати дигар. зарбаи навбатиро мебинем. Файзалӣ Сардоров буд, аммо зарбаи задаи ӯро дарвозабон баргардонд. Фирӯз Бекмуродов бозии олитарини дарвозабони мо ва бартараф мекунад аксулҳамлаи рақибро. пас ба марказ иштибоҳ кардан бозингарони мо ва бояд акнун дар ин вазъият ба аксулҳуҷум мутаваҷҷеҳ бошанд. ай мунтахаби Марокаш ба задани голи дуюми худ даст меёбад ва наметавонист дар ин ҳолат ба як самт ҳаракат ӯ ҳам мехост таваҷҷӯҳ кунад ба бозингаре ки туп дар пои ӯ аст ва ба Утман зарбаро ва дарвозабони мо ҳамлаи навбатиро оғоз мекунад. пас ё ба Файзалӣ Сардоров. Файзалӣ партов мекунад аз болои сари дарвозабон Абдулкарим Анбиё, аммо навбатиро мебинем. Файзалӣ Сардоров бояд ин дафъа корро тамом кунад. зарбаи ӯ ва туба тири дарвоза мерасад, бармегардад. Муҳаммадҷон Шарипов маротибаи навбати мунтахаби Марокаш. Файзалӣ Сардоров тӯбро ба бозингарони мо бармегардонад. Файзалӣ аз ду нафар гузашт. паси ӯ зарба ва чӣ гуна ин вазъиятро наметавонад истифода карда бозингари мо Бахтиёр Солиев. ба ҷониби дарвозаи мунтахаби Марокаш бартараф шуд. аксулҳуҷумро мебинем. дарвозабони мо дар пеш аст ва тӯб аз сутуни дарвоза бархӯрд. хушбахтона ба дарвоза ворид нашуд. Баҳодур Хоҷаев. Файзалӣ Сардоров аз нав дар ҳамла қарор дорад. паси ӯ ба Баҳодур. зарбаи дигарбораи Баҳодур Хоҷаев. бозам гол нест. Мандов акнун Комрон Алиев тӯбро мегирад. паси ӯ ба Некрӯз. зарбаи навбатӣ ва гол! аввалин голи тими мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳон. ин голро бозингарони мо ҳанӯз дар қисми якум бояд мезаданд. бо ин қадар фурсати хубе ки доштанд онҳо. вале мо розием, ба инаш ҳам мо розием. бисёр олӣ буд ин ҳолат. Комрон Алиев тӯбро гирифт. пас дод ба Некрӯз Али Маҳмадов ва ба задани гол дар ин вазъият даст ёфт Самандар Ризомов. акнун ҳисоб 1-2.
یک گل دیگر، یک قدم دیگر، یک کوشش دیگر از جانب بازیگران ما لازم است تا اینکه حساب برابر شود. ما برگردیم پورا به این بازی. بختیار حمله رو ادامه میدهد از کنار، ضربه نوبتی داره جویو دروازه‌بان توپ رو گرفت. نوبتی منتخب مراکش و توپ از میدان بیرون شد. خوشبختانه بزرگوار فیروز بخمرادov در حمله قرار دارد. پس او را می‌بینیم، امکانیت ضربه و دروازه‌بان منتخب مراکش باز هم توانست که یک فرصت دیگر را از بین برد. امید باز هم این بازیگر اشتباه کرد و توپ را به رقیب داد. این یعنی حساب 3-1. فشار آورد در این حالت سوان شراوی و با اوسونی از نزدیکوی زلیمان مسکو میافتد. فیروز بخمرادov چی شد؟ بازی ویران شد مگر از جانب ادریسیورov بر مقابل توپ ضرب دوم ادریسیورov و این تبدیل می شود به توپ سود. شد رو انجام خواهند داد و میبینیم ضربه نوبتی حالا گل چهارم میزند. یک بر چهار. البته نبودن یک بازیگر در میدان و یک نفر کمتر بازی کردن در فوتبال این یک همه این رویدادها در بازی بر مقابل پرتغال نیز میتواند این خود پیرو و ایدون خیلی آرام میشود. محمد شریفov پس با فیضعلی سردارov پورا در دفاع می‌نشیند منتخب مراکش. ضربه خیلی سخت در اجرای فیضعلی سردارov اما این ضربه امکانیت دیگر برای بازیگران ما و گل دوم را میزند منتخب تاجیکستان. فیضعلی سردارov این دفعه با زدن گل دست می‌یابد. شهناز در اوزین قرار می‌گیرد. پس مرکز یک ضربه دیگر فیروز بخمرادov این حالت رو برطرف کرد برای زدن گل سیوم خویش. اما نه با همین تمام دوستان ارجمند بازی به پایان میرسد بین منتخب‌های تاجیکستان و مراکش در دور اول مرحله گروهی جام جهان اوید با فوتبال در همسایه کشور ما در ازبکستان. البته این باخت هست که نمیتوانیم ما رو همچون باخت قبول کنیم.